ба кишварҳои ҳамдигар сафар кунанд. ба ҳар ду кишвар иҷозат дода шуд. мисол шумо дигар патент гирифта наметонед. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи бекор шидани виза суҳбат мекунем. дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳанд пул кор кунед аз интернет номери WhatsApp мебарояд, дар ҳамуҷа бинависонед, ҳамаша мефаҳмонанд. шурӯъ карда аз рӯзи 3 феврал раводид яъне ки виза миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Эрон бекор карда шуд. яъне ки аз ҳамин рӯз иборат миёни ин ду кишвар дигар бе виза рафтуомад карда мешавад. вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо пахши изҳороте гуфт дар посух бо тасмими Теҳрон душанбе низ раводидро барои шаҳрвандони Эрон бекор мекунад. яъне ки ҳозир барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба Эрон сафар кардан бе виза мебошад ва ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандони Эрон низ визара аз байн бурд. бар асоси ин қарор шаҳрвандони Тоҷикистон ва Эрон метавонанд барои то 30 рӯз ва бидуни раводид ба кишварҳои ҳамдигар сафар кунанд. то 30 рӯза иҷозат ҳаст. ба иттилоъоти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон сафар бидуни раводид бо Эрон танҳо аз тариқи роҳи ҳавоӣ миёни ду кишвар имконпазир мебошад. барои шаҳрвандони ин ду кишвар аз рӯзи сеюм чихеле ки гуфтем барои то 30 рӯз бе виза сафар кардан ба ҳар ду кишвар иҷозат дода шуд. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен документам надошта бошен. агар ҳамин бародаромон метавонанд ки шуморо бо таксиёшон бибаранд. номерошон мебарояд занг занед қадшон суҳбат кунед. сардор нависондаед. ассалому алайкум акаи Сорбон. ман 3 моҳ пеш Россия рафта будам. патентспорӣ пулоша супоридам. охири санҷишда духтурда мара гардонданд. ҳозиравам ҳамон пули споридагим. патент қатиметиян раҳмат. не вақте ки шумо пула пардохт мекунед ягон монеагӣ ба вуҷуд меояд ки мисол шумо дигар патент гирифта наметонед, дальше ягон ҳуҷҷатро пешниҳод карда наметонед, ӯ пул возврат намешавад ба хотире ки монеагӣ бо сабаби худтон шудагиае. маҷидова нависондай. ассалому алайкум акаҷон. чихел студентский билет гирем. мо дар канали дигаримон ҳастае одаме ки гуфтагием барои шумо метавонад ки ҳамун кори шуморо осон кунад. дар канали юрист TJ дигарӣ метавонед ӯ видеоро тамошо кунед ва бифаҳмед худтон. каримзода нависондай. ассалому алайкум ака. патент тамом шавад. можна продлит кардан. трудовой дорум. вақте ки трудовой дошта бошед шумо, бале, бе гузаштани сарҳад шумо то 3 маротиба имконият доред ки патентона продлит бикунед. як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи Сорбон. нархи патент ҳозир қимат шидагӣ ҳаст ё ин ки не? бале, нархи патент дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия қариб ки боло рафт. ин чиз ҳама сола ба назари мо шумо мераса ки аз моҳи январ пардохт кардани пули патент дигар мешавад. ба мисле ки мисол ҳозир дар Москва, дар Питер нарх муқаррар шудагиае, назар ба соли гузашта агар бигирем 1000 рубл зиёд боло рафтагиае. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум. ман ноябрда гости рафта будам. 2 моҳ истода омадам. моҳи май 2025 равон метавонам гузаштам Москвада. аз ноябр то моҳи мая ҳисоб кунед, агар тибқи қонун 9 моҳ ки шавад баъдан метавонед. дар соли 2025 тағйирот ва иловаҳо ворид шид барои нафарҳое ки мигратсиони картаи гости мегиранд, ба Россия сафар мекунанд ва аз Россия ки берун баромадан 9 моҳ пас ҳақ доранд ки боз обратно браванд. пештар бигем 3 моҳ пас метавонистанд. ҳозир ҳамин чиза аз байн бурданд. салимова нависондай. акама студентский дурғакӣ дорум. Тоҷикистон бирам 23 феврал. омадан метавонам. мо доим дар видеоҳо ба шумо мегем ки шумо студентский билета барои аз документ озод шидан накунед. мисол баъзе нафарҳо намехоҳанд ки патент торӣ кунанд ва студентский билет мекунанд. бале, албатта ки ғайриқонунӣ мебошад. студентский билет мақсад мо мегем агар ки бигирен аз ягон касам барои дополнительно ё ки барои дистансиони дарсхонитон шумо ҳамон чиза бигиред. барои аз документҳо озод шидан ин ҳуҷҷата дастрас накунед ки боз проблемаи худтон зиёдтар мешавад. ва вақте ки шумо студентский билети фалшивӣ доред, мақсад аз Россия ки баромадед, дар таможни контрол огоҳ ки нашаванд, монеагӣ намешавад. яъне ки огоҳ шаванд, баъд имконият ҳастае ки шуморо запрет на въезд бикунанд барои фалшивӣ будани ҳуҷҷати шумо. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволоро дар комментария бинависонед
خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.